мега каҷон ман ягон гуноҳ накардам. чӣ ба шаълоай ман рафт ман кори хато накардам. фақат дӯсташма дошту мехостум да барм боша. ӯ тарафу ноз кина бардорум ма капризоша. аввал духтари хуби чӣ ба мара ба мед кардак. да хиддиш ошиқ карду дар охир ноумед кардак. чишта асаби мешам мегум май пешим бироя. да сариш майда мекунам иннами чойник чоя. урӯз қатӣ ғафор куда шави мо гулоб рафтем. да таги доми шаъло дод задим шаъло ма битем. ҳамсояш дод зада гуфт шаълошо на инҷа рафтан. аҷаври доди тера тарки ҳами гулоб кардан. то вақте ки зиндаем куҷое равим миёвум. то дилай тен намона бас намекунум мекоум. ту меҳри мара ҳайвон намедонӣ чӣ хесахтай. бу ке тигил нестаю ранги решаи дарахтай. бирафту аз канорам рӯзи хуше надорам. ман худо ғошиғамам тони агар кун раҳоям. шаъло парво надорад ки озида куҷоям. ӯ рафт аз барам лекин аз ғам накарда раҳоям. баъди кор да ҳар куҷо мезанам пиёну шохам. тизиқ нашае золим тира намегираҳом. мара ба и аҳвол ку ту оварди гунаҳгорӣ. ту дили ваҳшӣ дорӣ чеҳрат зебо ранги морӣ. худоҷон дарди мара ту медонӣ бигӣ барша. ки кадом рӯз ма мерам мехӯрам ҳамура сарша. мара фиреб карда гуфт шу кардам фаромӯшум ку мехом бепарво шавам маққалан як рӯзанги ту. кадом майхона бирам шер шамонда дод мезанам. ғазаби дена мешам стола ба даст меканам. рафиқом механдан ма меган не бача ором ша. чӣ хе фаромӯш кунам намеша ишқи ҳаром ша. ина чанд сол мешавад да ҳар ҷо овора гаштам. ичи намуди дардай ма ранги бечора гаштам. охи ма ягон чӣ кам нестам биен бинен ма. ишавам пиён мешам бародаро ба барен ма. бирафту аз